ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Auto TV. Ҳама каса хубен, тинҷен, худо соз бошен. Ирӯз 16 октябри соли 2023 мо якчанд мошинои нав баҳришон пешод кардем. Тамошо кунен. Амин наворда бачаҳо азиз чанд қадр метонен бахирӣ накунен, лайкотон намонен, ба канал подписатсия кунен, подписатсия. Хона ва замини квартира, техника, компания мошино боша агар рӯӣ кунем мо худмо рекламаш мекунем, ҳаракат мекунем, бифурӯшем метавонем бачаҳо азиз. Ин қашанг дигар нест бардорем. Фақат дастгирӣ кунем, лайк бепул монен, дар канал облан шен тамом бачаҳо азиз. даромадаш кунем, мо реклама мекунем, мифурӯшем метавонем бачаҳо азиз. Хона ва замини квартиратон дар ватсап мо дар аму комментария нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозиме, мо аз рӯи комментария навор мекунем бари тамошобино ҳаррӯза. Элона тамошо кунем, мо бошем сараш мекунем, мерем тарафи мошино бачаҳо азиз. من فرهاد ایوبیای تیمورملیک دهه جاروبکل برادروی خیرخو محترم همی دستمون هم خیلی کسل شدیم پولی 1 سال میشود توبت کسیم حقا وزوی رنگیم برادروی عزیز یادم کنیم همی دستمون سال شود خداوند خیر کنم قبول کنم یادم کنه برادرای عزیز و اینا 1 سال میشود دوستمون خیلی کار نمیتونه برادرای ما 3 بار اپراسیا کردیم با توبت در شکردن در کاره مقصد همی مبلغ نیست که همی زندگی و وزیر خیلی یادم کنیم برادرای عزیز دستگیری ممکنه انشاءالله سال شویم ایمون اگر در خدا میگردد برادرای عزیز همی گلاکم نمی 2 ساله می شود که مزهش نیستم خیلی سودرگی می قپید برادرای عزیز همی گلاک یک گل ایره همی پرورش کن در کوره توبت کن در کوره 2 ساله را نمیگرده رو نمیگرده چوبا نمی روه همی رم توبت کن در کوره برادرای خیلی همی دستم سوز بود خدم توبت که سردن 1 ساله که نمی دستم همی بولو نمی روه کور نمی کنه اینا 1 ساله توبت درش بود توبت کن در کارای مبلغ نیست خواهش میکنم برادرای عزیز کمک میکنی یادم کنی همی قرضدار شدم با درش توبت کن در کارای دستگیری ممکنه انشالله ایمون نگردد ای خدا میگردد برادرای عزیز اگر امکان داشته باشم اگر دستگیری کنین بениҳоят ман андиқ шудам рости гап 2 ҳафтаи қариб мада муроҷиат кесае ки акам хеле вазъият дарем наметавонем чикор кунем. ман мо ҷамъия шудам худам навор мекардам шумо дар мисол нишон медодам понни видео навор карда афсуски нестам бачаҳо имкон боша ёрдамаш кунед аз барои аллоҳ иншоалло ҳастам бачаҳое ки бениҳоят хайрхоҳанд равонашон кунед аммо 2 нафар 3 нафар дастгириш мекунед иншоалло. мошина тамошогирем бачаҳо азиз Kia K5 дар ноҳияи шаҳри Навай 2011 сола авио мотораш 2 бензини холӣ ҳуҷҷатош 1 сол ҳастае 130,000 сомонӣ нақша бо муомилат дорад бачаҳо азиз. 카드를 넣어주세요. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза дӯстон азиз. Opel Astra F солиш 95 дар душанбе бо нархи 31,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвори гази холӣ дар кузови универсални авио мотор 1.6 механикай. Короче мошин ягон ҷур задагӣ нест, ҷавоб мегем ба тамоми проверкаш.
усто хати бия бибин мега. Техосмотр надорад, балонаш 70%, аккумулятор навай. Мотор инжектор, коробкаш механика созай кароши. Мошина хадуҳай бишин ҳайки бигар мега. Биё ай пеш бин бо муомила ҳам дорад. Харидорое ки ани қастен занг занен ами рақамои 908 доран. Рафтан мошина ай пеш бибин устоқати бисанҷен бигирен шакароши ҳамиқа маълумот мода додан. Гази холӣ Caravan Astra F. Наборда лайкора монен бачаҳо, чанд қарӣ метонен лайкотона монен. Бе лайк тамошо накунем мардон азиз. Мошини фурӯшӣ сеюм дӯстон азиз. Opel Astra F боз як дона пешниҳод кардем баҳри шумо. Солиш 97 дар бохтари Қурғонтепа, нархаш 40,000 сомонӣ. Бензини холӣ қатъӣ мегардешам. Дар кузови хечибек авиё мотор 1.6 литр механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бо савдо мешавад. Состояниш танҷи бадай, краска родной. хоб ҳамин қадar маълумот барча азиз, касоне ки мехарен рақамоша мондем, занг занен аз номи канали мо иншоалло скидкатон мекунад шумода. Мотор соз, коробка ходовой соз, документ дора, балонаш ҳолати корӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ хеле система надора. Хулоса система музикашам созай, даруниш кушоди хушрӯ камрасходай, 1.6 литр. Хечибек хароб, марамат кунем, успет кунем бигирен 40,000 сомонӣ. боз як дона Opel Astra F дар кузови хечибек, краскаи сирх қабул кардем бародар азиз, баҳри шумо 37,000 сомонӣ мега нархша. Бо муомила дора бача, муомила дора. Дар душанбеай 96 сол, рақамош 0550 охирош занг мезанем, муомила мекунем. боз оиди нарх навош гап занен, арзон куна агар шумода хуб. состояниш сози бадай, ғам намета, ягон ҷош вайрон нестай. Варианти алиши дорад, бо ягон мошини автоматика кондисионердор боша мега, алиш мекунем, болои сум метем. Авиё мотор 1.6 механика дар душанбе бо нархи 37,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хечибек хароб, маромат кунен. хоб зангшон занен. касоне ки харидори қизиқен занг занен, хеле нороҳатшон накунем. мошин фурӯшора беҳуда зангава накунем, интересова накунем. Да хулоса Opel Astra H касе ки мехара бо нархи 36,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солиш 2006 Astra H. Сӯзиш дизел дар кузови универсални свет сини, мотор 1.9 механика. Мошин тоза, грамм пусидагӣ надора, ягон грамм мақсад. Вазъияти соза, даруниш тоза, хушрӯай, механика просто. Opel Astra H. дӯстон азиз, нигоҳ кунед да. ҳамин мошина мо қабул кардем баҳри шумо. арзон ай. бози ма мисол ҳаррӯза мо дар ами оиди мошина маълумотро медонем. 50, 60, 70, 80,000 ам просто акада сум дар кӯчага мефурӯшад. успет кунем бигирем бародар азиз. 36,000 сомонӣ. ин нархда Vectra ам мехарем бачо азиз. Сӯзиш дизелай, кузови универсални, состояние созай. агар шумо хона, мошин, замин, квартира, техника, компания дошта бошед, метавонед равонаш кунед. ҳамин хел мо навор мекунем, мефурӯшем бачо. ҳаминора иншоалло мехарам бародар ҳастам. мошини фурӯшии навбатиро бинем бачо азиз. Opel Vectra A солиш 94 дар исфара бо нархи 32,000 сомонӣ, сӯзиш бензини газай. ҳолатиш хуб, мотор 1.6 механика. мошин дар ҳолати хубай, 4 балон нав. салон тоза, ягон камбудиш нестай. харидори қизиқ боша муомила мешавад. бензини газай. дар кузови седан. ҳаста ҳамҷа нафарое ки седан мехостен, ҳамонро маромат тамошо кунен. хоб рақамош ҳамин монем 36 00 занг занен аз номи канали мо. исфара дай мерен мегирен. аввал зангават кунен, ҳамин номероша кор мекана мекуна. мисол баъзе ҳаста мефурӯшанда, барои мекушам мемонанд ки мисол нороҳат накунанд. занг занен кор куна, оид нарх навош гап занен, арзон меша намеша, баъд рафта мошина проверка кунем, бигирем бародар азиз. аз мо ҳамин қадр совет баҳри шумо бачо азиз. ласети харо нигоҳ кунед ака. Daewoo ласети солиш 2007 дар ами данғараи хидмат 25,000 сомонӣ, сӯзиш бензини холӣ. Подписчикои данғарагӣ маромат успет кунем бигиренша 1.6 литр. авиё моторшай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор созай.
خب ягон ҷош мошина пусидагӣ надора. нигоҳ кунед, ами мошин хулоса таксида гаштаги мошинда шо нигоҳш каги мега сӯзай хулоса 25000 сом мефурӯшемша. Данғара да брен рақамаша мондем 990 фохишай занг занен оиди мошин бо муомила кунед худотон. аз моя реклама баъри шумо бачаҳои азиз мондем. дар ҳамон комментар нависем ба шумо аз кадом маркаи мошин лозима, мо иншоалло пешон мекунем. фақат ин хотиби меҳнатои мо дар ҳамин навор лайкора монен. агар хоҳем мошинхар бошед шумо дар ҳамин канал подписатсия кунед. подписатсия мо ҳар рӯз мошин пешон мекунем бачаҳои азиз. мошинотон меоем мегирем. мерседес хора ҳастам бачаҳои азизамҷа. мерседес бенз 1 класс солиш 96 44000 сомонӣ дар матча меган. сӯзишош бензини холӣ дар кузов седан объем мотор 2 коробкаш механика. отличный состояние дар машин. краска родной 4 баллони 80%. мотор коробка ходовой соза вазиятш безеб нест хулоса. касе мехара пушаймон намешавад. 44000 сомонӣ. солиш 95 мерседес бенз 1 класс марамат усбет кунем бигирем бачаҳо. ҳамин навораи мо шумо дар писанд ҳаст не бачаҳо. дар ҳамон комментар нависем ки навораи шумо мо дар мисол писанд ҳаста ё ки нестай. хулоса ки фикротон нависем, мо аз рӯи фикри шумо кор мекунем. навораи моро шумо тамошо мекунед бачаҳои азиз. дига мисол ҳеҷ вақт англис ё герман тамошо намекунам. беҳтарин мошинҳо ҳар роза монда мешавад. тамошо кард бигирем бародари азиз. мошини фурӯши навбатӣ дӯстон азиз. ваз 2110 солиш 2007 дар душанбе бо нархи 16500 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин состоянӣ дар кузови седан объем мотори 1.6 литри механика. сӯрош на сум дар кора мепӯшад, мегӯяд тонировка документ 7 моҳай. харидори аниқ бошад, занг занен беҳуда нороҳат мо накунед мегӯяд. 16500 сомонӣ нақша бачаҳои азиз. солиш 2007 дар душанбе успет кунед бигирен шаб. бо тонировка дора 7 моҳа документ, баллонош 70%. коробкаш ходовой соза система музикашам тенҷи бадай бачаҳои азиз. баллонош 80%. просто состояние мошини соза мефурӯшем шамега. суммон дар курай касе ки мехара ҳамин рақамода занг зана бо муомила мекунем. мошини фурӯши навбатӣ бачаҳои азиз. BMW 5 ҳастан нафаре ки BMW мехостен. солиш 97 дар хуҷанди бостонӣ 34000 сомонӣ нархшай. толка бензин қатъи мегардад дар кузови седан. мотор 2 механика. мошин нахаду. ягон кориш нестай. аккумулятор нав пачка. баллонаш нав. задагӣ пусидагӣ ҷош нест. бензини холӣ қатъи мегардад. газа дидагӣ нестай. мегирӣ ҳай мекунӣ мегарди хулоса. беҳуда занг назанен, нороҳат мо накунен. ҳамин ҳастам нафарое ки конкретни мошинхара занг занен во гап мезананд, ягон сум арзонтон мекунанд, рафта бигирен. наворода лайкора монем бачаҳот чанд қадам метавонед дастгирӣ кунен. иншоалло